салом тамошобинони дӯстру яку ширинаки мо. Инак боз ҳам барномаи вақти хониш дар меҳмонии шумост. бачаҳо, шумо намедонед ки азизҷону лолаҷон ба куҷо рафта бошанд? мо бояд барномаро оғоз кунем, аммо аз онҳо дараке нест. Салом, муаллимаҷон! салом азизҷон. Салом, бачаҳо! Ана ман дер накардам, расида омадам. хоб муаллимаҷон, лабай. ин лолаи шумо он қадар ҷасур набудааст. барои чӣ? барои чӣ ин хел фикр мекунӣ азизҷон? барои он ки лола ҷасорат накарда дар вақташ наомад. ман бошам ҷасуру нотарс. барои ҳамин дер накарда омадам. Салом, муаллимаҷон. салом лолаҷон. Салом, бачаҳо. Узр, муаллимаҷон, ман дер накардам. не лолаҷон, дер накардӣ. ман бошам давида дар вақташ омадам. хуб, аз куҷо давида омадӣ азизҷон? аз боғ. мо онҷо бозӣ мекардем, нафаҳмидем ки чӣ хел вақт тез гузашт. вақте ки фаҳмидем ки дер шуд, давида омадем. хуб, Давидему лекин роҳи наздикро фаромӯш карда ба роҳи калон баромадем. Аз он ҷо мошинҳо мегузаштанд. хуб, бачаҳо, азизҷон, лолаҷон, ман фаҳмидам ки шумо дар боғ будед. бале яъне ҳамроҳ дар боғ будед. бале пас барои чӣ ба ин ҷо ҳамроҳ наомадед? барои он ки лолахон тарсид ва ба роҳи дигар рафт. нотарсо ба монанди ман ҳама роҳро натарсида мегузаранд. лола худаш аз роҳ нагузашт ва нахост ки ман ҳам гузарам. бале, ман мехостам аз роҳат гардонам. охир ин кӯчаи мошингузар буд. аз ин ҷо мошинҳо мегузаштанд. он мошинҳо кам буданд. ман чусту чолок тез давида гузаштам. пас маълум мешавад ки лолаҷон, ту истода мунтазир шудӣ ки мошинҳо гузаранд, ҳа? не, ман наистодам. ман гузаргоҳи пиёдагардонро кофтам. баъд хеле дуртар чароғакро дида рост ба назди он рафтам. чунки ман медонистам гузаргоҳи пиёдагардон дар назди чароғак мешавад. ман аз он ҷо гузаштам. офарин. танҳо мисли лола аз гузаргоҳ мегузарад. бале, ман аз гузаргоҳ мегузарам. барои он ки ту тарсидӣ. дидед муаллимаҷон худаш иқрор шуд ки вай тарсид. не азизҷон, лола натарсид. лола ба қоидаи роҳ риоя кард. офарин лолаҷон. ташаккур, муаллимаҷон. чӣ? офарин? бале, ман дер накарда омадам, ба ман офарин не? ба лола офарин? бале азизҷон, қаҳр накун. кани рӯятро ба тарафи ман гардон. ба ту офарин не, чунки ту қоидаи роҳро вайрон кардӣ. бале, вайрон кардӣ. бояд ки азизҷон ҳам аз гузаргоҳ мегузашт. фаҳмидӣ? фаҳмидам. бубахшед маро. акнун фақат аз гузаргоҳ мегузарам. на танҳо фақат аз гузаргоҳ, бояд ки ҳатман аҳамият диҳӣ то чароғаке ки барои пиёдагардон гузошта шудааст, чароғак ранги сабз бошад. ана он вақт метавонӣ ки аз гузаргоҳ, яъне аз пиёдагард гузарӣ. боз ман медонам. боз вай ранги медонӣ? сурх. ҳозир ранги сурх. хуб. ранги сурх. хуб, фаромӯш кардам. намедонад. лолаҷон, азизҷон, хеле хуб шуд ки мо имрӯз қоидаи роҳро ба хотир овардем. бале. ва афсонае ки имрӯз бароятон мехонам маҳз дар бораи фаромӯшхотирӣ аст. яъне фаромӯшхотирии ду хирсак. бале, фаромӯшхотирии ду хирсак. афсона ном дорад. ду хирсак бешарафтанд. ду хирсак бешарафтанд. бешарафтанд. аҷиб менамояд. биёед ду тестар хонем. хирсак бешарафтанд. муаллифи ин афсона азизи азиз. рассомаш бошад Сайёра Имодинова. бо расмҳои тасвиркардаи худ ин китобчаро хеле хуб оро додааст. инқадар расмҳои зебо. бале, хеле расмҳои зебо.
хуш, бачаҳои азиз, агар омода бошед, пас ба хондани китобча шурӯъ мекунем. омодаем. омода. офарин. будан набудан ду хирсак буданд. як пагоҳи онҳо барои занбурӯғ ба беша рафтанд. ҳар ду аз хона баромада аз остона фуромаданд. ногоҳ яке гуфт: ваҳ, мо фаромӯш кардем. чиро фаромӯш кардем? мо сабад надорем. занбурӯғҳоро дар чӣ мечинем? хирсакҳо ақиб гашта аз остона баромада, ба хона даромада, яктоӣ сабад гирифтанд. баъд аз хона баромада, аз остона фуромада, аз ҷӯйборакӣ гузаштанд. ногоҳ яке гуфт: ваҳ, мо фаромӯш кардем. чиро фаромӯш кардем? мо чатр надорем. борон борад, дар куҷо паноҳ мебарем? хирсакҳо ақиб гашта аз ҷӯйборак парида, аз остона баромада, ба хона даромада, яктоӣ чатр гирифтанд. баъд боз аз хона баромада, аз остона фуромада, аз ҷӯйборак парида, аз купрукча гузаштанд. ногоҳ яке гуфт: ваҳ, мо фаромӯш кардем. чиро фаромӯш кардем? мо ба модарамон хайр нагуфтем. модарамон куҷо рафтани моро надонад, хавотир мешавад. хирсакҳо ақиб гашта, аз купрукчаю ҷӯйборак гузашта, ба остона баромада, ба хона даромада, ба модарашон хайр гуфтанд. баъд боз аз хона баромада, аз остона фуромада, аз ҷӯйбораку купрукча гузашта ба беша расиданд. хирсакҳо ду сабадча занбурӯғ чида, аз беша баромада, аз купрукчаю ҷӯйборак гузашта, ба остона баромада, ба хона даромаданд. модарашон сабадчаҳоро гирифта, хирсакҳоро таърифкунон, занбурӯғҳоро бирён кард. баъд ҳар се дар сари дастархон нишастанд ва бо иштиҳо занбурӯғ бирён хӯрданд. хуш, бачаҳои азиз, афсонаи ду хирсак беша рафтан ба шумо маъқул шуд? бале, хеле афсонаи шавқовар буд. офарин. бале, маъқул шуд. лекин муаллимаҷон, ҷон, номи афсона чӣ буд? фаромӯшхотир. азизҷон, барое ки хотираи ту қавӣ шавад, яъне хотираат мустаҳкам шавад, ҳозир ман ба ту супориш медиҳам. лолаҷон, Лабай. бачаҳои азиз, шумо ҳам омода бошед, чунки ҳозир ман савол медиҳам ва шумо кӯшиш кунед ки ба ин саволҳо ҷавобҳои дуруст гардонед. баъди ба ин саволҳо ҷавобҳои дуруст гардонданатон, хотираи шумо мустаҳкам мешавад ва ҳар гуна ҳикоя, афсона ва ё китобро ки хондед, ҳатман маънои онро дарк мекунед. ҳатман. муаллифи афсона кист? ду хирсак ба куҷо рафтанд? чаро онҳо аз остонаи хона ақиб гаштанд? онҳо боз чиро фаромӯш карданд? модарашон занбурӯғҳоро чӣ кор кард? оё рафтори хирсакҳо дуруст буд? шумо ба ҷои хирсакҳо мебудед, чӣ кор мекардед? хуш, бачаҳои азиз, дар ҳамин ҷо вақти барои барномаи мо ҷудо шуда ба охир мерасад. ҳамеша бо барномаи вақти хониш бошед. хайр, то барномаҳои дигар.